салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. ва банда имрӯз ба шумо видеои пешниҳод мекунам ки нафароне ки дар Федератсияи Русия шаҳрванди Русия ҳастед, аз 3 фарзанд то 3 фарзанд доред ё аз 3 фарзанд зиёд доред, яъне многодетни семья мегӯем, ба ин нафарон зиёд дахл дорад. нафароне ки нафақаи маъюбӣ мегиред ба шумо дахл дорад. ва барои ҳамин ин укази президент 23 январ 2024 сол таҳти имзои худи роҳбари ҳамин давлати Федератсияи Русия яъне қарор гирифт. айни ҳол аз 23 январ ин указ яъне ин фармон қонунан иҷро шуда истодааст. шумо бояд ки аз ин указ бохабар бошед, чунки зиёд оилаҳои тоҷику узбеку масалан дар ҳамин ҷо серфарзанд ҳастанд. ин барои шумо аст ин видео ва нафароне ки маъюбӣ нафақа мегиред барои шумо аст. видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. ба дигарон историёҳои дигаронда падилитса кунед, фиристонед, савоб мегиред. ин як садақаи ҷория аст, бовар кунед. ва нафарони зиёд масалан дар поёни комментарияҳо рақами телефони манро мепурсед. хоҳиш мекунам ки вақте дар канали ман дар омадед, агар подписатсия кардагӣ бошед, ба фоидаи худи шумо аст, накунед, барои ман фарқе надорад, аҳамияте надорад. нафарони подписатсия кунед, яъне ки обуна шавед, видеоҳои ман автоматически ба шумо мераванд ва шумо мебинед. нафарони рақами телефон мепурсед, ана ҳамин поёни сурати ман калимаи видео навиштагиро зер мекунед. вақте зер кардед бинед ҳамаи видеои ман меравад. мана бинед дар болои экран рақами телефони ватсапи ман аст. дар бисёр видеои ман рақами ватсапи ман аст. ба хотири чӣ? ба хотири зиёд инсонҳо рақами телефон мепурсанд. аксарияти инсонҳо саволҳои масалан оилавӣ, саволҳои махфиро наметавонанд дар поёни комментария навишта, барои ҳамин рақами телефон мепурсанд. мана бинед ки ман дар тамоми ҷо рақами телефонам зиёд навишта шуда аз ватсап ва сообщение навистам. ба хотири чӣ? ба хотире ки манда фақат паёмак сообщение хуб мешавад галасавой равон кунед. мана дар бисёр экрани мана видеои ман бинед, дар бисёраш яъне ки рақами телефони ман навишта шудааст. фақат хоҳиш мекунам ки занг назанед, фақат чӣ? галасавой сообщение равон кунед. занг мезадагиҳо ман имконият вақт надорам, чунки дар як идора бошӣ чихел дар байни одамо ё вай мақомоти суда ё прокуратура ё ки социални фонд ё ки дигар идора чихел дар байни одамо ман трубкаи телефона мегирам, ба саволҳо ҷавоб метиҳам. ин айрои одоб мешавад? не. барои ҳамин занг назанед, галасавой фақат равон кунед. баъдан зиёд инсонҳо дар бораи ҳаҷ ба ман занг мезананд. ман мехоҳам ин кори савобро ба ҳама масалан кӯмак кунам, дастгирӣ кунам. ширкате ки ман дар ҳамин видеои 395 мана видеои охироне ки 395 ҳамин ширкатро мондам ва рақами ватсапи худро ба кадом хотир мондам? ба хотире ки ба шумо тезтар дурусттар фаҳмонам, то ки шумо накобед. аксарият инсонҳо интернетро мефаҳманд. ширкатро ман бинед дар видео нишон додам, номаш ҳаст. одамо даро дар интернет медоранд, худшон масалан суҳбат мекунанд, аммо аксарият инсонҳо намефаҳманд. барои ҳамин рақами телефонам монда. аксарият инсонҳо русиро намефаҳманд. договор ино ба забони русия бо қонунҳо договор навишта шудааст. аксарият инсонҳо на қонуна мефаҳмонанд, на русия. барои ҳавай ман ватсапа мондам ки ҳамин ватсапи мана дида чизе ки нафаҳманд аз ман пурсанд, ман мефаҳмонам ба онҳо. аммо дар поёни анамин видеои 395 ман дар поёни видео комментарияро бинед, рақами телефони кормандони ҳамин ширкат аст. як нафараш араб аст, аз баҳоуддин ном дорад, дигараш хадича, дар рӯи экран сураташ ҳатто ҳаст. ин аз Федератсияи Русия ҳаст. ин хоҳари мусулмони мо хадича ном дорад, чӣ қадар номи бузург дорад. ва ин ширкатро ба хотири чӣ ман ба шумо пешниҳод кардам? худам ҳаҷ рафтам. бениҳоят ширкати хуб аст. ин аз соли 1997 инҷониб фаъолият дорад. яъне ки бе проблема масалан хубтар якдигарро гап занед, фаҳмонед, қонунан ягон проблема намешавад. ва агар аз номи ман гап занед, бо масалан тезтар ҳуҷҷатҳои шуморо масалан тайёр мекунам бе проблема. ягон чӣ нофаҳмо шуд, марҳамат ман да занг занед, ман шумо да боз мефаҳмонам. нафароне хоҳед ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ то 10-15 феврал ҳуҷҷат қабул карда мешавад. аз 10-15 он тараф ба фикрам қабул карда намешавад, чунки зиёд инсонҳо аллакай навбатро 6-7 моҳ пеш гирифтаанд. барои ҳамин нафароне ки умра мераванд, нафароне ки мана дар моҳи рамазон мераванд, ба ин ширкат муроҷиат кунед. рақами телефонҳо кормандон инҳо дар поёни видеои анами 395 аст. бемалол худтон занг занед, тамоми саволҳоро тиҳед,
ҷавоб мегиред. Масъалаи нархша бисёртар аз ман мепурсед. рости ман нархи инро намедонам. ҳар рӯз ҳар моҳ нарх ҳар хел мешавад. аз вай дида аз худи ҳамун кормандон пурсед, ба шумо мегӯянд. фақат шумо гӯед ки аз канали ман, аз канали Ширин Ибронова, яъне шумо масалан фаҳмидед ки ҳаҷи умра фарзӣ мераванд аз ҳамин ширкат. ҳамин қадараш кифоя аст. онҳо бе проблема ҳуҷҷатҳои шуморо яъне тайёр мекунанд. нафароне ки хоҳишманд бошед, рафтанӣ бошед. мегузарем ба фармони укази президенти Федератсияи Русия ки аз 23 январ ба имзо расид ва аллакай дар амал аст, яъне ки аллакай иҷро шуда истодааст. нафароне ки многодетни семья ҳастанд, фарзандони то 6 сола агар бемор шаванд, аз тарафи духтур рецепт мегиранд, аз аптекҳо доруи бепул мегиранд. то 6 сола фарзандон доруи бепул аз тарафи давлат таъмин карда мешавад. ғайри дору транспорт нақлиёт бепул аст барои многодетни семья дар ин укази 23 январ 2024. питания дар школа 2 маҳал гарм, яъне хӯрока бепул аст. баъд формаи мактабӣ бепул аст. ғайри формаи мактабӣ спортивни форма варзишӣ бепул аст барои многодетни семья. баъд коммунални услуг аст ку ҳар моҳ пули свет, об ва ғайра меспоранд. 30% аз тарафи давлат ёрдам аст. ва нафароне ҳамин пособияи универсалӣ мегиранд то синни 17 сола аст ҳозирашда. баъдан нафароне ки дар ҳамун оила фарзанди калонишон агар 18 сола бошаду студент набошад, аллакай ӯ многодетни семья намешавад. вақте ки 18 сола буду бо мактаби олӣ очни рӯзона дохил шуд, то 23 сола пособия мегирад ва то 23 сола ҳамун оилаи многодетнӣ мешавад ва пособия мегиранд. ғайри ин замини бепул мегиранд. навбати замин бояд тезтар яъне ки расад, чунки инро дар имсол муҳокима карданд. бохабар бошед, аз замини бепул қафо намонед. ҳатман аризаҳои худро супоред, дар навбат истед, замини бепул медиҳанд. ғайри нафароне ки занҳое ки 3 фарзанд доранд ба нафақа аз 57 солагӣ мебароянд. нафароне ки 4 фарзанд доранд аз 56 солагӣ мебароянд. нафароне ки 5 фарзанд доранд аз 50 солагӣ ба нафақаи пиронсолӣ мебароянд, яъне страховой пенсия мегӯянд. ғайри ин многодетни семья дар куҷое зиндагӣ кунад? дар тамоми Россия музей даромадан бепул аст, тамошои музей ва паркҳои калон, парк культура, инҳо низ бепул ҳастанд. дар любой ҷои Россия бошад фарқ надорад, фақат дастарини многодетни семья дорад, бепул мешавад. баъдан боз як хабар инам ки дастарини многодетни семья имсол бояд абразесаш дигар шавад, нав шавад. барои ҳамин интизор бошед, кае ки нав шуд ҳатман муроҷиат кунед ба МФЦ барои гирифтани удостоверени нав барои многодетни семья, чунки вақте вай нав шавад абразеси кӯҳна ба назар гирифта намешавад. инро бояд шумо аллакай донед ки удостоверени ҳатман нав мешавад. ариза месупоред, ба шумо удостоверени нав медиҳам. баъдан нафароне ки фарзандони худ доранд, 3 фарзанд ё зиёда, ё ки фарзандхон гирифтаанд, духтар писар фарзандхон гирифтаанд, яъне ба воситаи суд, ба воситаи орган попечительства қарорҳо ҳаст, қонунан фарзанд гирифтаанд, ана ҳамнам пособия мегиранд. ҳамнам аз ҳамин луготҳо аз ҳамаш ба онҳо низ ҳатман яъне ки мерасад. ғайри ин боз нафароне ки таваллуд мекунанд дар Федератсияи Русия аз ҳамон таваллудхона единовременни пособия мегӯянд, як маротиба пул метиҳанд. хоб шаҳрванди Русия ҳаст, хоб шаҳрванди Русия нест, аммо давлат ба онҳо маблағ метиҳад як маротиба. ҳамин маблағ 24604 рубл шуд. 24604 рубл шуд. инро низ ҳамин соли 2024 шуд. барои нафароне ки аз ҳамон таваллудхона родом як маротиба ин пособияро мегиранд, ин ёрдампулиро аз тарафи давлат мегиранд. ғайри ин боз гуфтаниам ки нафақаи маъюбон зиёд шуд. ин аз моҳи феврал, аз 1-2 феврал аллакай ҳамин нафақа дода мешавад. нафақа барои гурӯҳи 1, инвалиди гурӯҳи 1 5329 рубл. барои инвалиди гурӯҳи 2 3806 рубл. барои инвалиди гурӯҳи 3 3046 рубл.
барои кӯдакони инвалид 3806 рубл, ветеран боевой действия яъне ҷанговарон 4188 рубл ва ғайра. инро метавонанд ки яъне худашон аз социални фонд бост хубтар рафта фаҳманд. баъдан нафароне ки пособия мегиред, аксарият шумо мегӯед отказ шудан, аксарият шумо мегӯед ки мо развод кардаги қатъи шаваромон хати талоқ дорем, аммо алимент намегирем. ана ҳамун дар ин қонуни нав алимент талаб карда мешавад ки справка ки чӣ қадар алимент мегиред. хо аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон мегиред, хо аз Русия мегиред, алимент мегиред, ҳамун справка аз судиҷротӣ, судисполнител мегиред ки бурда пешниҳод мекунед ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо, баъд ҳамуна дида ба шумо пособия медиҳанд. агар ҳамуна набаред, хати талоқ бошад, развод бошад, яъне ки отказ мешавад пособиҳо. чунки аксарият инсонҳоро дастгир кардан, тафтиш кардан, фаҳмидан ки зану шавҳар зиндагонӣ доранд, онҳо ба хотири пособия развод доданд, аммо алимент нест. развод ҳамихел рафта дар ЗАГС ариза додан, ақди никоҳ бекор шуд. инҷо давлат чӣ талаб мекунад? вақте развод додӣ барои кӯдакҳои хурдсола чаро алимент намегирӣ? вақте алимент мегирӣ, справка биёр ки ту ҳамин қадар алимент мегирӣ, даромад ҳамин қадар алимент ба оила ҳаст ва ғайри ин модар кор мекунад, ин қадар маош мегирад, ҳамноро ҳамша ҳисоб мекунад, дар чанд фарзанд чӣ қадар каму зиёд шуда, баъд мебинаду баъд пособия медиҳанд. барои ҳамин инро бояд донед. вақте шуморо отказ метиҳанд, откази хаттӣ гиред. хаттӣ дар ҳамун мактуб менависанд ки бо кадом сабаб шуморо отказ карданд. шумо баъд ба юрист адвокат муроҷиат мекунед. юрист адвокат шуморо мефаҳмонад дар кадом асос отказ шудааст, шумо ислоҳ карда бо асари нав метавонед супорида. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки кор мекунанд ва фарзанд то 1.5 сола, яъне ин пособия 9227 рубл зиёд шуд. агар ҳамун модар ё ки масалан аз 100 000 зиёд маош гирад, моҳаш 40-42 000 анамин то 1.5 сола шудани фарзандаш пособия мегирад, кӯмак мегирад, кӯмак пулӣ мегирад. ғайри ин нафарони зиёд савол медиҳанд ки РВП вид нависта гражданство месупорем, қабул намекунанд. вақте ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо дуруст бошад, вақте рафтед муроҷиат кардед, қабул накарданд, шумо талаб кунед ки справка диҳанд ба шумо. сабаби қабул накардан справка, маълумотнома талаб кунед. писмени справка диҳанд, дар он нависанд ки бо ҳамин сабаб ҳуҷҷатҳои шумо қабул намешавад. ҳамин справкара гиред, ҳатман печат боша, имзо боша. ана баъд шумо агар ки қонунан ҳуҷҷат пешниҳод кардед, оно масалан бесабаб шуморо рад карданд, шумо ба МВД ба воситаи юрист адвокат ба МВД Федератсияи Русия ариза юридикӣ пешниҳод мекунед ки анам хел асосҳо аст. дар асоси анами статья, дар асоси анами бояд ҳуҷҷатҳои ман қабул мешуд, нашуд гуфта МВД агар шуморо рад кард, ҷавоби МВДро қатъи ҷавоби анамин ФМС, пештара ФМС мефтем гирифта ба суд пешниҳод мекунед. ай инстансиё зиёд аст. ҳамин хел отказ шавад, қонунан бояд ҳуқуқи худтона донед чӣ кор кардан дар кор. ғайри ин нафароне ки бисёр савол медиҳанд дар бораи депортатсия, дар бораи анамин запретҳо, ман видеои пештара дорам дар ҳамин каналам. хоҳиш мекунам нафароне ки меҳмони канал мешавед, нав подписатсия кардагед, аъзои канали ман шудаед, хуш омадед. фақат дар канали ман дар омада аз боло ҳамин калимаи видеоро зер кунед, видеои пештараро бинед, дар бораи запрет, дар бораи депортатсия ҳама чӣ ман гуфтаам. шумо як бор канала пурра ки дидед, ҳамун ба саволи худтон ҷавоб агар наёфтед, баъдан метавонед ки савол диҳед ба ман, савол нависед дар поёни видео ё дар ватсапи ман галасави равон мекунед. вақте ки шумо агар ҳамин канал дар омадед, боварӣ дорам ба саволи худтон ҷавоб мегиред. чунки чӣ қонуне ки баромад, ҳамун лаҳза баъди 1 рӯз 2 рӯз 3 рӯз ман видео пешниҳод мекунам. дар бораи запрет депортатсия ҳам ман ин қонуни наве ки масалан иваз шуд, депортатсия иваз шуд ба ҷарима, ба штраф, дар ҳаминам видео дорам ман. марҳамат бинед, истифода баред. баъдан шумо метавонед ба воситаи юрист адвокат шикояти апеллатсионӣ пешниҳод кунед аз болои қарори суди поёнӣ. барои ҳамин инро фақат юрист адвокат мефаҳмад. одаме ки юрист адвокат набошад, русиро надонад, инро намефаҳмад. фақат муроҷиат кунед дар ин ҳолатҳо ба юрист адвокатҳо. хоҳиш мекунам видеоҳоро ки дидед ба дигарон фиристонед, падилитса кунед, ҳазорҳо тамошо мекунед. барои ба шумо як садақаи ҷория шудан, ба шумо як савоб расидан,
аллоҳ ҳамаи мо шуморо мебинад ки мо имрӯз чӣ кори нек кардем, чӣ кори бад кардем. кӯшиш кунед кори нек зиёдтар кунед, дар дафтари аъмоли шумо навишта мешавад. вақте шумо видеоро тамошо кардед, барои ман аҳамият надорад шумо подписчик мешавед намешавед, лайк мемонед намемонед, умуман барои ман аҳамият надорад, фарқ надорад. барои мардум, барои халқ лайк монед, класс монед, то ки дигарон бубинанд, дигарон як проблемаи худшонро ҳал кунанд, хурсанд шаванд. ин ба манам савоб мерасад, ба шумо низ савоб мерасад. савоб хоҳед, марҳамат, яъне ба дигарон фиристонед. дар амони худованд бошед. худо ҳофиз.